бемуҳоббат соли 2019 барои футболи тоҷик соли таърихӣ аст, зеро дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи кишвар дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё мақоми аввалро соҳиб шуда ба даври ниҳоӣ рохат гирифт. соли 2019 дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи тоҷикистон оид ба футбол дар сабқати ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ ғолиб омада дар марҳилаи гурӯҳи ҷоми Осиё мақоми аввалро касб намуд. ҳамзамон дар мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми президенти Қазоқистон зинаи дуюмро соҳиб шуд. тамошобинони азиз, ба барномаамон футболбозони дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи тоҷикистон ташриф оварданд. нахуст суҳбатро аз ҳамлагари даста Муҳаммад Ворис Сайдалиев оғоз мекунем. Муҳаммад Ворис, тавре маълум аст, соли 2019 футболбозони навраси тоҷик дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат варзида ва натиҷаҳои назаррас ҳам нишон доданд. мехостем ки дар бобати ана ҳамин дастовардҳои шоён каме суҳбат мекардед. албатта соли 2019 ба тамоми федератсияи футболи тоҷикистон ва тамоми тоҷикистониён соли хеле пурбаракат буд ва дар ин сол дастаи 17-солаҳо дар мусобиқаи чемпионати ҷаҳон иштирок карданд ва чуноне ки шоҳид ҳастед, мо ҳам дар давлати Урдун мо ҳам рохат ба чемпионати Осиё гирифтем ба давлати Баҳрейн ва дар соли аввал мусобиқае ки мо иштирок намудем дар давлати Хитой буд ва дар он ҷо мо сазовор ҷои аввал гаштем ва дар бозии финалӣ бо дастаи мизбон бозӣ кардем ва аз ҳисоби бозӣ бо мусовии 0-0 анҷом ёфт ва бо ҳисоби тӯбҳои зиёд мо тӯбҳои зиёд задаи худ сазовори ҷои аввал гаштем ва дар якчанд мусобиқаҳои дигар ҳам иштирок намудем, аз он ҷумла дар ҷоми футболи Осиёи марказӣ ва дар он ҷо дастаҳои пурқуввати Осиё дар он ҷо иштирок доштанд, дастаи Эрон, Узбекистон ва дар он ҷо ҳам сазовори ҷои аввал гаштем. дастаҳои пурқуввати Эронро бо ҳисоби 3-0 ва дастаи Туркменистонро ҳам бо ҳисоби 3-0 шикаст додем ва баъд аз он бозии рафиқона дар шаҳри Таиф бо дастаи Арабистон баргузор кардем ки дар он ҷо ду бозӣ анҷом додем ва яктаи онро 2-2 ва яктаи дигари онро 2-0 бохтем. аз он ҷо мо омада бо бачагон якҷоя шуда тамрин намудем ва ба давлати Урдун сафар намудем ва дар он ҷо ҷои асосӣ дар ҳама корномаи варзиши ҳар як футболбоз буд ва мо кӯшиш менамудем ки дар он ҷо рохат гирем то ба ҷоми Осиё равона гардем ва дар бозии охирин бо дастаи Урдун хеле мушкил гардид. дар 15 дақиқаи аввал мо 2-0 бохта истода будем ва баъд аз қисми аввал мураббиён ба мо фаҳмонданд ки чӣ кор кардан лозим ва гуфтаи мураббиёнро иҷро намудем ва 5 голи беҷавоб ба дастаи Урдун, ба дарвозаи дастаи Урдун ворид намудем. чӣ хеле ки шумо қайд намудед, дар мусобиқаи ҷоми Абрешим дар давлати Хитой ширкат варзед, яъне ки шумо дар майдон вазифаи ҳамлагариро иҷро намудед. дар ин мусобиқот чӣ гуна ҳунарнамоӣ кардед? оё ба задани гол даст ёфтед? албатта ҳар як ҳамлавар пеш аз ҳама ҳамлаварро бо гол мешиносанд ва дар бозии аввал бо дастаи Қирғизистон буд, бо ҳисоби 8-0 пирӯз гардидем ва дар он ҷо ман ба задани 3 гол даст ёфтам. бозии дуюм бо дастаи Мянма буд, дар он ҷо 5-0 ғалаба ба даст овардем ва як гол задам. бозии сеюм бо соҳибои майдон 0-0 анҷом ёфт. хеле хуб. яъне аз суханони шумо маълум аст ки дар ин мусобиқот хеле хуб ҳунарнамоӣ кардед ва аз ӯҳдаи иҷрои вазифаи худам ба хубӣ баромадед. мо мехостем ки дар бобати ана ҳамин ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд каме ҳарф занед ва ҳамзамон дар ин мусобиқот ҳам шумо яке аз бозингарони беҳтарини мусобиқот дониста шудед. дар ҷоми футболи Осиёи марказӣ мо хеле кӯшиш кардем ки мураббиён ба мо фаҳмонданд аввалан ки ҷом дар Тоҷикистон аст ва ҷон бояд аз Тоҷикистон берун наравад ва кӯшиш кардем ки ҷонро дар Тоҷикистон нигоҳ дорем ва бозии аввалинамон бо дастаи Ӯзбекистон буд ва дар он ҷо мо аввалан дар қисми аввал 1-0 бохта истода будем ва дар қисми дуюм ба задани гол даст ёфтем ва бозӣ бо ҳамин тавр мусовӣ анҷом ёфт ва бозии дуюмамон бо дастаи Қирғизистон буд ки дар он ҷо 2-0 ғалаба ба даст овардем ва ба задани 1 гол даст ёфтам ва бозии сеюм бо дастаи
туркманистон буд ки бо ҳисоби 3-0 пирӯз гардидем ва дар он ҷо ҳам ба задани як гол даст ёфтам. бозии чорум мо бо дастаи Эрон буд ва дастаи Эрон яке аз давлатҳои пурқувват ба ҳисоб мерафт ва мутахассисони футбол дастаи Эронро муддаии асосӣ барои ғалаба дар ин бозӣ мешумориданд ва мо ба ин нигоҳ накарда ба қувваи худ, нерӯи худ боварӣ доштем ва гуфтаи мураббиёнро иҷро намудем ва бо ҳисоби бузурги 3-0 Эронро мағлуб намудем. албатта чӣ хеле ки шумо қайд намудед, дастаи мунтахаби Эронро мутахассисони футбол яке аз довталаби асосии мусобиқот ҳисоб намуданд ва чӣ гуна қабл аз ана ҳамин вохӯрӣ нақшаҳо аз ҷониби ситоди мураббиён роҳандозӣ карда шуд ва кадом нақшаҳоро роҳандозӣ намуданд ки дар ин вохӯрӣ муқобили як дастаи пурқувват хуб истодагарӣ намудеду ва бо ҳисоби 3-0 онҳоро ба шикаст дучор намудед. аввалан ҳар як коршиноси Федератсияи футболи тоҷик ва мураббиён ба мо омада мегуфтанд ки дастпохӯрда нашавем, дастаи Эрон дастаи пурқувват аст, аммо ба қувваи худ боварӣ кунед ва мо гуфтаем мураббиёнро иҷро намудем. мураббиён ба мо пеш аз бозӣ фаҳмонданд ки ҳамон бозие ки ҳамон равиши бозие ки шумо дар дигар бозиҳо мекардед ҳамон бозиро кунед, ҳеҷ чизро тағйир надиҳед ва гуфтаи онҳоро иҷро намудем. ҳамон бозие ки дар қабл мекардем ҳамонро кардем ва ба мо пирӯзӣ овард. то куҷо шумо боварӣ доштед ки ин дастаро бо ҳисоби 3-0 мағлуб мекунед? аз сабабе ки бозии аввалро бо дастаи Узбекистон 1-1 мусовӣ анҷом додем ва мо бояд дастаи Эронро мағлуб менамудем, то ки дар сатри ҷадвал ҷои аввалро ишғол намоем ва хеле мехостем ки ин бозиро бо ғалаба анҷом диҳем, то ки дастаи Эронро дар ҳама ҷо мешиносанд ки дастаи пурқувват аст. дар тамоми синну сол кӯшиш ба харҷ додем ки то андозаи қуввае дорем дар ин бозӣ сарф намоем ва ба мақсаду нияте ки дар назди худ дорем ба он расем. умуман дастаи мунтахаби наврастони то 16-солаи Тоҷикистон дар ҷоми анҷумани футболи Осиёи Марказӣ як бозии ҷолибу ҷазобро нишон дод ва пас аз анҷоми ин мусобиқот яъне шумо ҳамчун бозингари беҳтарин аз ҷониби Кумитаи тадорукот дониста шудед ва ҳамон замон аз ҷониби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ба шумо ҷоизаи беҳтарин бозингар супурда шуд. дар он ҳолат шуморо чӣ гуна эҳсосот фаро гирифта буд? ман дар ҷоми рӯи Абрешим низ беҳтарин бозингар шуда будам ва дар ин ҷо кӯшиш мекардам ки он сатҳи бозии худро нигоҳ дорам ва дар қатори беҳтаринҳо бошам ва кӯшиш ба харҷ додам ва ин ҳам шуд ва дар он ҷо хеле хурсанд гардидам ки беҳтарин бозингари он мусобиқот ба ҳисоб рафтам ва пеш аз ҳама ин бо дастгирии ҳамдастагонам буд ки ман ба ин ҷоиза мушарраф гардидам ва сипоси худро ба тамоми мураббиён ва аҳли дастаам расониданӣ ҳастам. бевосита дар мусобиқаҳое ки мо ширкат меварзем ва сазоворҳои ҷойҳо мегардем, ин пеш аз ҳама бо дастгирии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустем Эмомалӣ мебошанд ки моро ба мусобиқаҳои берун аз кишвар дар сатҳи ҷаҳонӣ равона месозанд ва дар он ҷо мо қуввату нерӯи худро нишон медиҳем ва кӯшиш мекунем ки ба боварии онҳо дароем ва сазоворҳои ҷойҳои намунавӣ гардем. тавре ки мо маълумот дорем, пас аз анҷоми ҷоми футболи Осиёи Марказӣ дастаи мунтахаби наврастони то 16-солаи кишвар бо дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ бозии рафиқона намуданд. яъне ки ин даста яке аз дастаи пурқувваттарин мебошад ва ҳамзамон аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиёи Марказӣ ҳамчун дастаи мунтахаби беҳтарин дониста шудааст. чӣ гуна шумо бо ин ҳарифи пурқуввати худ бозӣ намудед? мо дар бозии аввал хеле маҳорати хуб нишон додем ва ин аз он сабаб буд ки якчанд бозингарони мо дар ҷоми Осиёи Марказӣ тамоми қувваи нерӯи худро супурда буданд ва дар он ҷо ба худ наомада буданд ва бозии аввалро мо дар қисми аввал 2-0 ғалаба карда истода будем ки пас аз қисми дуюм довар ба мо 2 зарбаи 11-метра таъин намуд, бозӣ мусовӣ гардид ва бачагон аз ин рӯ афтода гаштанд ва голи сеюмро низ ба дарвоза сар доданд ва дар дақиқаҳои охир аз зарбаи кунҷӣ мо ҳисоби бозиро мусовӣ гардонидем.
яке аз вазифаҳои муҳиме ки дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи кишвар бояд иҷро менамуд, ин ҳунаррамоӣ кардан дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё буд ки ин мусобиқоти бонуфуз дар давлати Урдун баргузор гардид ва чӣ гуна шумо дар ин мусобиқот ҳунаррамоӣ кардед, омодагиҳо чӣ гуна буд, ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ дар куҷо сипарӣ гашт? тайёрӣ хеле хуб доштем ва тамринҳоямон дар майдони марказии шаҳри Ҳисор мегузашт ва мо ба давлати Урдун бо тайёрии хеле хуб сафарбар гардидем ва дар он ҷо 4 бозии хеле мушкилро паси сар намудем ки хушбахтона дар ҳар 4 он ғалаба ба даст овардем ва бозии мушкилтарин бозии бо соҳибони майдон буд. То дақиқаи 15 ду гол ба дарвозаи худ сар додем ва баъд аз қисми дуюм мураббиён ба мо фаҳмонданд ва усулҳои навро ба мо гуфтанд ва баромада гуфтаи онҳоро иҷро намудем ва бо задани 5 гол даст ёфтем ва ба орзуу мароми худ расидем. ҳарчанд ин бозӣ дар майдони бегуна гузашт, яъне берун аз ватан, шумо дар рафти бозӣ эҳсос кардед ки мухлисони зиёде дар Тоҷикистон шуморо интизор аст, яъне бо ғалабаи бузург ва яъне ки ҳисси ватандӯстии шумо ғурур карду ба ин ғолибият даст ёфтед? албатта пеш аз ҳар як бозие ки анҷом меёфт мо шабакаҳои интернетиро медидем ва дар он ҷо тамоми мардуми Тоҷикистон моро дастгирӣ менамуданд ва мо фикри ҳамаи онҳоро мекардем ва пеш аз ҳама ки дастаи зери 17-сола дар ҷоми Осиё сазовор ҷои дуюм гашта буд ва ба чемпионати ҷаҳон рохат гирифт ва мо ҳам бояд натиҷаи хубтаре ба даст меовардем ва кӯшиш менамудем ки то аз гурӯҳ бароем ва тамоми кӯшишу тамринҳоу меҳнатҳои мо самар дод ва дар бозӣ бо дастаи Урдун орзуҳоямон амалӣ гашт ва ба Баҳрейн рохат гирифтем. аллакай дастаи мунтахаб баъд аз ин қадар бозиҳо, баъд аз ин қадар натиҷаҳои баланд ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё дар Баҳрейн рохат гирифт. хуб, мегуфтед ки тайёриҳо чӣ гуна аст ба ин мусобиқоти бонуфуз? оё машқу тамринҳои шумо шурӯъ шудааст ё ин ки дертар шурӯъ мегардад? даста тайёрии хеле хуб дорад. Дар пеш нақшаҳои хеле хуберо Федератсияи футболи Тоҷикистон доранд ва даста 18 январ бошад дар пойтахти Беларусия шаҳри Минск мусобиқа аст ва дар он ҷо ният доранд ки иштирок намоянд ва як бори дигар даста дар кадом сатҳ қарор дорад, онро як бори дигар бисанҷанд. умуман қабл аз иштирок дар ин мусобиқоти осиёӣ дар назди даста чӣ мақсадҳо гузошта шудааст? даста дар назди худ мақсад гузоштааст ки на танҳо ба ҷоми ҷаҳон роҳ ёбем, балки сазовори ҷои аввал гардем дар чемпионати Осиё ва мо ба қувваи худ боварӣ дорем ва мехоҳем тамоми мардуми Тоҷикистонро шод гардонем ва боварӣ дорем ва метавонем ки сазовори ҷои аввал гардем. дӯстони азиз, суҳбате доштем бо ҳамлагари дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон Муҳаммад Ворис Сайдалиев. дӯстони азиз, суҳбатамонро бо муҳофизатгари дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон Саидҷон Сафаров идома медиҳем. Саидҷон, дар соли 2019 яъне дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат варзидед ва вазифаи муҳофизатгарӣ бар зиммаи шумо гузошта шуда буд. хуб бигӯед ки кадом мусобиқаҳо барои шумо хотирмон гузашт ва дар кадомаш хубтару беҳтар ҳунаррамоӣ кардед? ман фикр мекунам аслан ин мусобиқаи даври нимниҳоӣ буд. Ба даври финалии ҷоми Осиё рохат гирифтем. фикр мекунам аслан мусобиқаи хубтарини мо, бозиҳои беҳтарини мо дар ҳамин мусобиқа буд. чӣ гуна шумо дар ин як мусобиқоти сатҳаш баланд тавонистед ки як вазифаи пурмасъулиятро аз ӯҳдааш бароед? чӣ гуна он ҳамлагароне ки муқобили шумо ҳамла мекарданд, яъне дастаро аз гол задан дар бозиҳо муҳофизат намудед? мо ташаккури худро ба устодони худамон мегӯем, чунки мо ҳангоми дар Тоҷикистон дар шаҳри Шанбе буданмон бисёртар машқу тамрин мекардем ба ин корҳо, бисёртар тамрин мекардем, чунки дар он ҷо рафта ба мо он қадар мушкилӣ эҷод накунам. дар вохӯрӣ бо дастаи Кувайт
тавонистед ки бо ҳисоби бузурги 9-0 дастаи ҳарифро ба мағлубият дучор намоед. хуб мехостем каме дар бораи ана ҳамин вохӯрӣ ҳарф мезадед. мо пеш аз ҳамаи бозиҳо як ҷамъоварӣ мекунем ва бозиҳоро меомӯзем. мураббиёнамон ба мо меомӯзонанд ки чӣ хел бозӣ аст ва инчунин дар бозӣ пеш аз бозии Кувайт ҳам мо ҷамъоварӣ шуда будем ва дидем ба мо мураббиёнамон гуфтанд ки ин даста хеле пурқувват аст. мо худ бозиҳои онҳоро дидем. даста пурқувват буд ва мо бовар надоштем ба ин қадар ҳисоби калони 9-0 ғолиб меоем. бозӣ хеле душвор буд ва ҳамлагарони мо аз ҳамаи лаҳзаҳое ки ба онҳо буд истифода бурданд ва голҳои худро ба самар расонданд. хеле хуб. яъне дар ин бозӣ ҳам саҳми муҳофизатгаронам хеле бузург буд ки дастаи рақиб натавонист ки ҳатто як гол ба ҳадаф бирасонад. ҳамин не? албатта ин ба муҳофизатгаронам ин кори осон нест ки аз ин давлати Кувайт арабтабор аст. ин давлат ҳам хеле пурқувват аст ва мо намондем ки онҳо ба дарвозаи мо ягон гол зананд. хеле хуб. дар бозие ки бо дастаи урдун баргузор намудед, дар он бозӣ дастаи рақиб 2 гол ба ҳадаф расонид. сабаб дар чӣ буд? шояд ҳамлагарони он даста пурқувват буданд, шояд хатогиҳо зиёд буд, шояд таҷрибаи онҳо аз шумо бештар буд. инро гуфтан осон нест. намедонем дар он ҳолат ба мо чӣ рух дод ки то 15 дақиқаи аввал мо натавонистем бозӣ карда. ва дар он ҷо ҳам мухлисони урдун хеле зиёд буданд. мумкин ки аз ҳамин сабаб ҳам бошад онҳо бисёр фишор меоварданд ба мо. ҳангоме ки раҳматзода раҳматчо голро ба самар расонид ва дар ин ҷо бозингарони мо ба худ омаданд ва голҳои бешуморро ба самар расонданд. моҳи сентябри соли 2020 дастаи мунтахаби наврасон дар марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё дар баҳрайн ширкат меварзад. шумо аз бозии дастаи мунтахаб то куҷо итминон доред? мо кӯшиш мекунем ки чӣ хеле ки соли гузашта дастаи мунтахаби наврасони мо дар ин ҷо натиҷаи хуб нишон доданд ва мо кӯшиш мекунем ки натиҷае ки онҳо нишон доданд мо ҳам нишон диҳем ва ба чемпионати ҷаҳонро хат гирем. тамошобинони азиз, суҳбате доштем бо муҳофизатгари дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон Саидҷон Сафаров. бинандагони гиромӣ, суҳбатҳоямонро бо нимҳимоятгари дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон Муҷовид Шовайсиддинов идома медиҳем. Муҷовид, яке аз вазифаҳои масъулиятнок ин вазифаи нимҳимоятгарӣ аст ки бояд ҳар як нимҳимоятгар дар майдон ҳамлагаронро бо тӯб таъмин созад. худи шумо аз удаи ин вазифа чӣ гуна мебароед? то қадри имкон кӯшиш мекунем ки кори худамонро иҷро карда бар ҳамлагарони худамон паси головар диҳем. дар кадом мусобиқаҳо бештар аз партофтои шумо ҳамлагарон гол ба ҳадаф расониданд? дар мусобиқаи кафа дар давлати худамон мусобиқа баргузор шуд ва пасҳои головари худро дар он ҷо зиёд додам. хеле хуб. бештар дар ана ҳамин мусобиқот дар кадом бозӣ шумо тавонистед ки ҳамлагаронро бо тӯб таъмин созед? бо дастаи Қирғизистон бозӣ кардем ва голи аввалинро худам задам ва пеналти дигар кор карда бозиро 2-0 ғалаба кардем. хуб, дар марҳилаи гурӯҳии осиё дар урдун дастаи мунтахаби наврасон хеле хуб ҳунарамоӣ кард ва дар он ҷо дар ҳар як вохӯрӣ футболбозони навраси тоҷик голҳои зиёдеро ба самар расониданд. оё дар ин бозиҳо аз партофтои шумо ҳамлагарон голе ба ҳадаф расониданд? дар бозӣ бо дастаи Непал як гол зада ва 2 паси головар иҷро намудам. хеле хуб. барои шумо иҷрои ана ҳамин вазифа мушкил нест? дар як вақт ҳам ҳамлагаронро бо тӯб таъмин месозед, ҳам ба хати дифоъ таваҷҷӯҳ мекунед. албатта пешравии бозӣ аз ана ҳамин кори нимҳимоятгарон вобастагии қавӣ дорад, зеро ки дар ҳолате ки ниммуҳофизатгарон дар маркази майдону хубтару беҳтар ҳунарамоӣ кунанд, метавонад ки даста натиҷаи назаррас нишон медиҳад. аз хурдӣ футболро бештар
دوست می داشتم و نگاه میکردم بازی دسته بروسیا دورتموند را و یکی از بازیگرای آن مارکو رویس میخواهم در آینده مثل همان بازی کنم. тамошобинони арҷманд суҳбате доштем бо футболбозони дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи тоҷикистон ва мо хоҳони он ҳастем ки дар соли 2020 дар марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё дар баҳрайн ширкат варзида бозии ҷолибу диданиро нишон медиҳанд ва соҳиби рохати ҷоми ҷаҳон мегарданд.